дар вақти афтобӣ масалан гирем таги дарахт ё ки ягон ҷой масалан гирем мисли фонтан ҷои сабкинае ки об барои мо мекушад ба он тарафо ки ба мо гармӣ камтар аст. бисёртар дар гарми ҳаво мақсад агар дар хобгоҳ бошам мо ҷой дар саркунор бисёр салқин аст дар он ҷо мешавам ё ки ба китобхона ба ҷое ки салқин бошад ҷое ки соя фаворава бошад ҳамаҷо. дар рӯзои гарм ман дар корхона дар таи кондитсионер тамом дигар намедонам. ягон ҷо раҳ мегардам тоқат мекунам ҳеҷ гапе нест об менӯшам тамом. ташаккур. ягон ҷо намеравед масалан ягон ҷои салқин ягон вай? Не ман дусе ҷо ба кор мекунам барои ҳамин ҷо унҷо мерам ва фарқаш нест. тоқат кардам дар кор шукр кардам дар кор. куҷо мерам хайр ҳаминҷа пойтахт мегардем ман рӯзои салқинда мерем озироҳо кӯлҳо оббозӣ мекунем. дар ҳавои гарм мо бисёртар ба китобхонаҳо рафта дар он ҷо аз китобҳои бадеӣ мутолиа мекунем. ба ғайр аз ин ба ҷойҳои тамошобобе ки дар шаҳри душанбе имрӯз ҷойгир ҳастанд аз он ҷо рафта назар мекунем ва рӯзи худамонро худ мегузаронем. тоҷикистони азизи мо айни ҳол хеле гарм аст, аммо табиате ки мо дорем ба ҳеҷ куҷо баробар карда намешавад. масалан ба варзоб ба зери дарахтони сояафкан меравам ва истироҳат мекунем. ман кӯшиш мекунам ки бисёртар дар он ҷойҳое ки ҳаво мӯътадил аст умри худро гузаронам. хусусан қад-қади дарёи душанбе ки барои ман маъқул аст. вақте фурсати изофагиро ки ёфтам қад-қади дарё мегардам. пас дар он ҷо машқи тарбияи ҷисмонӣ мекунам. пас аз он сеҳат саломат бодри бо настроени хуб ба хона бармегардам ки хушбахтии калон аст. ман кор мекунам ронанда ҳамин ҷо ҷои паноҳ нест ва аз ин боди ҳаво тоқат карда кор карда мекунам. асосан хонава мешинем агар кор борамон нашад. кор борамон бошад ҷои соя мекавем. ако кор кардан дар кор ку байбе хонава рӯзи дароз намешини ку. ман оз бегонӣ шуд навасаом кадик биромадам прогулка. охи чӣ кор мекунам? ҳамин хона дар ин гармӣ биромада ва пушайн намешавад. дар дуруи хона мешинем умуман намебуром. бо вақти экзаменот дарс давр мекунем. ҳамин бегаҳ кам мебуроем тамом. шумо аз гармии ҳаво ба куҷо паноҳ мебаред? ба чойхонаи роҳат.